Assalomu alaykum biyandagoni giromi. Ba nashri navbati барномаи футболи Осиё ки асан ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 бахшида мешавад оғоз мекунем. Имрӯз дар тамоми гурӯҳҳои бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон марҳилаи дуввуми рақобатҳо ба анҷом расиданд ва дастаҳои муваффақ ба марҳилаи сеюми бозиҳо роҳхат пайдо карданд. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозии охирии интихобии ҷоми ҷаҳон охирин дидори худро дар гурӯҳи F бо дастаи мунтахаби Мянмар анҷом дод. Вохӯрӣ дар варзишгоҳи Янмар стадиуми Нагаи шаҳри Осака, Ҷопон сурат гирифт. Умедҳои мо дар бозӣ бо дастаи Мянмар барбод нарафтанд. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисоби 4-0 дар ин вохӯрӣ ғалаба кард ва ҳамаи мухлисонро шод гардонид. Футболбозон аввал ҳуҷумҳои хубро таъсис доданд, вале як ҳуҷуме ки ҳоло мо шумо мебинем инҷо Комрон Турсунов натавонист тӯбро ба тури дарвоза равон кунад ва дарвозабон дар он ғолиб омад. Вале зарбаи стандартие ки инҷо Парвизҷон Умарбоев иҷро кард, ин навбат Комрон Турсунов истифода бурд ва ҳисоб боз гардид. Дақиқаи 34 буд, вале қисми аввали вохӯрӣ бо ҳуҷумҳои хеле зиёди футболбозони дастаи Мянма сурат гирифт ва мо умедамонро ба ин ғалаба ҳам канда будем. Аммо дарвозабони дастаи мо Рустам Ятимов дар қисми аввал танҳо 3 сейфи олӣ анҷом дод ва моро аз голҳои ғалатӣ ҳам раҳо кард. Шумо бубинед ҳоло дар ин ҳолатҳое ки футболбозони дастаи мунтахаби Мянма дар қисми аввал доштанду метавонистанд ба гол задан муваффақ шаванд. Вале Рустам Ятимов гуфтем хуб бозӣ кард. Инро ба назар гирифта дар нимаи дуюм дастаи мунтахаби мо тағйири ҳайат кард ба майдон омадани бозингарони дигари мо чун Рустам Соиров баъдан инчунин ҳамчунин Муҳаммадҷон Раҳимов ва Шериддин Бобоев рафти бозии моро тағйир доданд ва бозии мо дигаргуна шуд ва дар натиҷа мо тавонистем дар дақиқаи 53 тавассути голи задаи Манучер Ҷалилов бартарии худро бештар созем. Манучер Ҷалилов голи 19-уми худро дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба самар расонид. Боз ҳуҷумҳои мо ҷолибтар буд. Ин навбат мо дар нигоҳ доштани тӯб дар қисми дуввум беҳтар шудем ва инҷо ҳуҷуми дигаре ки бо эҳсони Панҷшанбе ва Шаҳром Самиев сурат гирифт ба он овард ки Шериддин Бобоев ҳам дар дақиқаи 78 голи худро ба самар расонд, оне ки ба майдон омада буд ва ҳисоб 3-0 гардид. Дар ин баробар дастаи мунтахаби Қирғизистон дар муқобили дастаи Япония бозӣ кард ва бо ҳисоби 5-1 ноком шуд ва ин имконият дод ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон боз мавқеи худро баргардонад ва ба ҷои дуюми ҷадвали мусобиқот барояд. Як ҳуҷуми дигари мо ва боз як ҳамлагари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Шаҳром Самиев ҳам дар дақиқаи 87 голи худро зад. ин голҳои ҳамлагарони мо дар ҳақиқат шодиро ба дили мо кориданд, аммо бозиашонро бояд агар ба марҳилаи дигар мегузаранд тағйир бояд дод. ба майдон омадани ҳамаи бозингарон дар ҳақиқат шакли бозии моро хеле беҳтар намуд ва бозӣ бо ҳисоби 4-0 ба нафъи мо анҷом ёфт. ҳоло ба ҷадвали беҳтаринҳои ҷои дуюм назар мекунем. Тоҷикистон дар маҷмӯъ ба ҷои чорум баромад ва метавонад аз ин ҷой ба бозиҳои марҳилаи сеюми ҷоми ҷаҳон равад, аммо дар пеш бозиҳои дигар ҳастанд. Амороти Муттаҳидаи Араб бо Ветнам бозӣ дорад, Арабистони Саудӣ бо Ӯзбекистон ва ҳамчунин як бозии дигар бо ширкати Эрон ва Ироқ ҳаст. Агар ин бозиҳо ба нафъи мо анҷом ёбанд, он вақт Тоҷикистон ба бозиҳои минбаъда хоҳад рафт.